дар вилояти фарғонаи ӯзбекистон сокини маҳаллӣ чилсола умедҷон сатторовро додгоҳи ноҳияи риштан барои ҳамли даъвати исломӣ ба мӯҳлати ҳашт сол аз озодӣ маҳрум кард ба гуфтаи сохторҳои қудратӣ сатторов идеяҳои исломиро паҳн мекардааст ки ба амнияти кишвар хатарнок будааст хабар медиҳад сомонаи уз бисту чор нуқта уз тибқи иттилои додгоҳ маҳкумшуда бо ҳамли даъвати исломӣ замони муҳоҷират дар русия шавқманд шудааст ки аз моҳи августи соли 201с то моҳи январи соли 204 дар он ҷо фаъолият бурдааст пас аз бозгашт ба ӯзбекистон сатторов аз тарафи кормандони ҳифзи ҳуқуқ дастгир шудааст бояд қайд намуд ки ҳукми зерини додгоҳ аввалин ва охирин набувад ки бо сабаби дин зери таъқиб қарор мегирад чӣ тавре ки ташкилоти ҳимояи ҳуқуқи байналхалқӣ баён мекунад имрӯзҳо дар ӯзбекистон барои ҳамли даъвати исломӣ тақрибан даҳҳазор шаҳрвандон муҳлати ҷаззоро адо менамоянд чӣ тавре ки мушоҳидон қайд мекунанд тӯли чанд соли ахир ҳукумати ӯзбекистон муҳлати ҷазо адо кардагонро ба ҷои озод кунад боз муҳлатҳо илова мекунад